бо дастгирии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ бо мақсади арҷгузорӣ ба ҳунари асил, шинохт ва муаррифии бештари Тоҷикистон бо роҳи синамои миллӣ, дуюмин Синамоҷоизаи миллии Тоҷи Сомонро муассисаи давлатии Тоҷик филм таҳти шиори қадршиносии ҳунари асил аз 15 то 18 октябр дар Душанбе баргузор мекунад. дар доираи Синамоҷоиза баргузории форуми байналмилалии синамоӣ, рӯзҳои кинои кишварҳои Эрон, Русия ва Беларусия, ҷаласаи шӯрои директорони киностудияҳои кишварҳои Иттиҳоди давлатҳои мустақил, дарсҳои устод ва шогирд ва питчинг рӯнамоии лоиҳаҳои синамоӣ баргузор мегардад. Тоҷи Сомон, ифтихори тоҷикон.